дар ҷаласаи назди мушовири президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои кадрӣ Асадулло Раҳмон, масъалаи тағйироти кадрӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар оғози ҷаласа салому паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кулли сокинони сарбаланди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон расонида шуд. қайд гардид ки маҳз бо дастгирӣ аз сиёсати пайгирона ва созандаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба дарвозаи Тоҷикистон табдили ном карда, соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии ин минтақаи мамлакат ба таври рӯзафзун рушд намуда истодааст. иттилоъ дода шуд ки таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оиди беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагии аҳолии вилоят бар аъло ба мушоҳида расида, корҳои ободониву созандагӣ марҳила ба марҳила вусъати тоза касб намуда истоданд. мушовири президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои кадрӣ Асадулло Раҳмон фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистонро дарбораи аз вазифаи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод намудани Файзов Ёдгор Доёрович ва аз вазифаи раиси шаҳри Хорух озод намудани Мирзонабод Алишер Худобердӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан ва аз вазифаи муовини аввали раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Назарзода Ризо Шодик, инчунин қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дарбораи аз вазифаи муовини раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод намудани Назира Амирбекзодаро қироат намуд. ҳамзамон мушовири президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои кадрӣ Асадулло Раҳмон фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дарбораи ба вазифаи иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин намудани Мирзонабод Алишер Худобердӣ ва вазифаи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хорух таъин намудани Назарзода Ризо Шодик ва бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба вазифаи муовини раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин намудани Нилуфар Асламшоеваро қироат намуд. пас аз муаррифии раисони нафтаини вилояту шаҳр, собиқ раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов миннатдории самимии худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати эътимоду боварӣ ва дастгириҳои пайвастааш баён намуда аз роҳбарони нафт таъин барои хизмати софдилона ва содиқона ба халқу ватан барору комёбӣ таманно намуд. иҷрокунандаи вазифаи раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирзонабод Алишер Худобердӣ ва иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хорух Назарзода Ризо Шодик барои сазовор гардидан ба боварии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ваъда доданд ки дар тарғиби сиёсати бунёдкоронаи пешвои миллат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба сокинони сарбаланди Бадахшон софдилона хизмат хоҳанд кард.